дар доираи баргузории амалиёти маданияти шаҳрдорӣ ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз 17 то 27 июн ҷараён хоҳад гирифт, кормандони шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҷиҳати тарғиби одоби шаҳрнишинӣ, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ ба минтақаҳо сафарбар гардида дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмонидадиҳӣ мегузаронанд. рӯзи 22 июн ҳамин гуна корбарии мақсаднок дар ҳудуди маъмурии маҳаллаи 8-уми шаҳри Хуҷанд баргузор карда шуд. Кормандони шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ба назди аҳолӣ рафта, оиди вазъияти маҳалла зимни суҳбат бо сокинон маълумот гирифта, баҳри бартараф намудани он мусоидат намуданд. дар биноҳои баландошона, майдону толорҳои варзишӣ, нуқтаҳои истироҳатӣ, марказҳои савдою хизматрасонӣ санҷишҳои профилактикӣ доир карда шуд. ҷанбаи фарқкунандаи марҳилаи навбатии амалиёти маданияти шаҳрдорӣ ки ташаббускори он милитсия мебошад, дар он аст ки бетаъсиррасонии ҳуқуқӣ мегузарад, яъне нисбати ҳуқуқ вайронкунанда протокол тартиб дода нашуда, танҳо корҳои фаҳмонидадиҳӣ гузаронида мешавад. дар маҳаллаи 8-уми шаҳри Хуҷанд мавзӯи суҳбат бо аҳолӣ паҳлӯҳои гуногуни ҳаёти рӯзмарраро фаро гирифт. насли калонсол оиди унсурҳои халалрасонанда ба тартиботи ҷамъиятӣ ва роҳҳои пешгирии он, маданияти шаҳрдорӣ, одоби ҳамсоядорӣ, риояи қоидаҳои будубош агар бо милитсия суҳбат мекарданд, дар байни ҷавонон тарзи ҳаёти солим тарғиб гардида, таваҷҷӯҳи асосӣ ба интихоби дурусти пайроҳаи зиндагӣ дода шуд. роҳ надодан ба оварагардӣ ва самаранок истифода бурдани давраи таътили тобистона дар мулоқот бо наврасон матраҳ гардид. ёдрас мешавем ки амалиёти маданияти шаҳрдорӣ бо ҷалби сохтору идораҳои давлатӣ ва фаъолони маҳал ҷараён хоҳад гирифт. ҳадафи асосии чорабинӣ пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ, муноқишаҳои оилавӣ ва унсурҳои бегонапарастӣ, риояи қонунҳои амалкунанда ва тақвият бахшидани ҳамкории милитсия бо ҷомеа мебошад.